салом ба кӯли кишвар, ҳам падару ҳам модар, ҳам ёру ҳам бародар, наврасону ҳам хоҳар. салом ба кӯли театр, бо мо бошед ҳамсафар. ба театри лоҳутӣ, Маяковский папутӣ, салом ба аҳли ҳунар, ба ҷон ҳастед баробар. салом ба Марьям Исо, ҳам ба акаи Исо. ва алейкум ассалом. салом дорем дар бағал. бар қиёмиддини чақар. ва алейкум ассалом. салом устод Асалбек, доим меравад бирек. алейкум ассалом. салом қурбони Собир, саломи моро бигир. салом. мавзӯи ин лаҳзаинаи барномаи мо одоби тамошобин дар театр. рафту рӯзе шумо ба театр ва тамошои намоиш рафтед. дар театр чӣ гуна бояд рафтор кард? одоби театр. Салом алейкум. Марҳамат. Салом алейкум. Марҳамат. дуруст ба тамошобин. баробари оғоз шудани намоиш оромона ва ба касе халал нарасонда намоишро тамошо кунед. бале, Дега кой. گمانم من دون که تو رستمی از بالا آب می آید بیلا که از تخمه نامور نیرمی دیگه برای من آوردن تشکر. агар рафту ба тамошои намоиш дер кардӣ, чӣ бояд кард? то ба тамошобину ҳунармандон халал нарасонӣ. чӣ бояд кард? тамошо мекунӣ. тамошо мекунӣ. Гиппократ мегӯяд, аммо Суқрот ба таври қатъӣ исбот мекунад, ки ҳоли одам хуб нест. Wer nahm ohne Digga? Aka Football Sash, Full Spektakel Sash. ҳангоме ки ҳунармандон дар саҳна нақш меофаранд,
шумо бояд рафтору кирдори намуна намоишро тамошо кунед. дуруст. ханда ва ё қарсаки ноҷо метавонад ба рафти намоиш халал расонад. نفس کشید дар анҷоми ин намоиш ба ҳунармандон гулдаста тақдим намоед, ҳунармандонро боз ҳам хурсанд мегардонед. агар гулдаста надошта бошед, кафкӯбиҳои пурмавҷи шумо барои ҳунарманд сабад гулдаста хоҳад буд. бале. Офарин! Браво! Офарин! Vai dictada. Zihi aktyor, zihi! наумедам макун аз собиқаи лутфи азал. ту паси парда чӣ донӣ ки хуб асту ки зишт. марҳабо ба театр, ба макони зебоиву ҳунар. қурбони қадамҳои шумо, аҳли ҳунар дар хизмати шумо. ин даргаҳи мо даргаҳи наумедӣ нест. 100 бор агар тавба шикастӣ, боз бо шумо будем иброҳим ва умедҷон. хайр.